соат бо вақти прага расодда ҳаст ва бори дигар дуруст мефиристам ба ҳамаён азизоне ки ин лаззаҳо моро дар рубарои худ тамошо доранд шало гулхоҷа ҳастам дар чанд даққаи дигар барои шумо сархати мавзуи рӯзро мегӯям ва ҳамчунин чанд хабари дигарро ки мо дар даст дорем ва умедворам ҳамаи шумо азизонро баъдаз раоисотдигар дар пахши мустақим хоҳем дид чун ҳамеша фардо дар тоҷикистон моҳи рамазон фаро мерасад маъмулан рамазон бтнӯ ё си рӯз давоммекунад ва нумшинснмегянд оғозу интиоион ба навшудани мо даросмон иртиботдорадин мои барои мусулмонон муқаддасест ки дар тули он мусулмонон аз субҳи содиқ то расидани шом аз тановули ғизо нӯшидани об парҳез мекунанд маъмулан арсолдаростонаи мои раазон нарху наводдар бозоргои тикистон боло меравадшшкаа чи гуна омодагӣ мегиранд ва барои ифторашон чӣ мехаранд асосан хонаводаҳо дар тоҷикистон аз пуле харид мекарданд ки пайвандони муҳоҷирашон мефиристоданд аммо ҳоло тавре мебинем худи ин муҳоҷирон бепулу бекор монданд зимнан мутахассисони бонки ҷаҳонӣ дар гузориши тозанашри худ русияро муҳимтарин сарчашмаи даромади муоҷрони осиёи марказӣ ном бурданд ин кишвар барои интиқоли пул фоизи камтарин мегирад сарфи назар аз он ба қавли бонки ҷаҳонӣ бино бар сабаби таъсири пандемияи коронавирус ва поин шудани нархи нафт интиқоли маблағ ба кишвариоаазимсол кам мешавад бонки ҷаҳонӣ мегӯяд вобастагии иқтисодои ишааистонтнван аромади муоҷирони корӣ ва пуле ки онҳо мефиристанд эҳтимоли таъсири омилҳои беруна ба иқтисодҳои ин кишварҳоро бештар мекунад зеро барпояи ин гузориш аз се ду ҳиссаи маҷмӯи маҳсулоти дохилии тоҷикистону қирғизистонро маҳз пуле ташкил медиҳад ки аз тарафи муҳоҷирони корӣ аз русия ба ин кишварҳо фиристода мешаванд давоқе ҳафтаи ҷори бонки милли бо як қарор фаъолияти низоми интиқоли пулии блискоро қат кард тибқи иттилои дафтари матбуоти бонки миллии тоҷикистон кори блиско бар асоси аризаи хатии ин шабакаи пулфиристи иҷозатномаи он бекор шуд бонки миллии тоҷикистон аз моҳи декабри соли 20 маркази ягонаи интиқоли пулро фаъол кард ва дар натиҷа ҳама шабакаои интиқоли пул ки ба ин марказ пайваст нашудан аз ҳаққи кордар тоикистон марум гардандн марказ ду шабака интиқоли пул аз русия юнistreaм ва контакт ва шабакаҳои байналмилалӣ wester юnion пайваст шуданд бо он ки се кишвари ҳамсоя қазоқистон узбекистон ва қирғизистон ҳамарӯза омори нави гирифторӣ ба ковid-19ро эълон мекунанд мақомоти ду кишвари дигари осиёи марказӣ тоҷикистону туркманистон ҳамоно бо итминон мегӯянд дар ин кишварҳо ягон мавриди сирятёбӣ сабт нашудааст ин баёнияҳо тоҷикистону турманистонро дар ферасти кишваре қарор додааст ки дар харитаи ҷон хопин бо хати сафед ишорашудан пайваста таъкид мекунанд дар ҳудудашон вирус нест ошкорро зери шубҳа қарор намедиҳад ҳарчанд чанд ҳодисаи фавт ва ба карантин фиристода шудани хонаводаҳо дар миёни коршиносону сокинон шубҳаҳоро зиёд кардааст галина перфилева раҳбари намояндагии созмони ҷаҳонии тандурусти дар тоҷикистон ахиран дар сӯҳбат бо нашрияи русӣ комерсант гуфтааст мавриди гирифтории сокинони тоҷикистон ба covid-19 ки тавассути ташзгоҳҳо тасдиқ шуда бошад дар даст нест аммо вай ҳамзамон таъкид кардааст ки ба таври қатъӣ гуфтани он ки дар кишвар гирифторӣ ба ин беморӣ вуҷуд надорад мумкин нест дар ҳоле ки саросари ҷаҳон аз коронавирус дарс доранд ва созмонҳои тандурусти мардумро барои риояи тозагиву мондан дар хона даъват мекунанд кишоварзони тоҷик саргарми кори худҳастанд масалан дар ҷануби тоҷикистон кишти пахта оғоз шуд ва ҳазорҳо сокини ин вилоят ва заминҳо мебароянд пахта барои мардуми тоҷик ашёи стратегист ва дар садҳо гектар замин пахта кишт мешаваду кори онро мардуми деҳот анҷомиадкори кишоварзнродарн шабу рӯзамроаргуи در برنامه خبری خواهیم دید و یک گزارش جالب هم داریم در برای اون که فروشگاه های برای مشتریانی که از ترس کرونا ویروس در خانه نشسته احیانند برای خریدن غذا به بیرون میبرند روی خوبی رفع خطر رو نیاد کردن تفصیلات رو سه ساعت پس در اختیارش ما خواهیم گذاشت ва бинандагони азиз и чанд мавзӯе буд ки ман хостам барои шумо бигӯям ва албатта мавзӯи бештар аз инро дар даст дорем ки тавре ҳам гуфтам дар барномаи хабарӣ дар пахши мустақим дар ҳамин ҷо дар озоди видео се соат пас тақдими шумо хоҳем кард мо ҳамаи шуморо мунтазирам рӯзи шумо бобарор бошад